ассалому алайкум аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ, мухлисони ман ва мо тоҷикистониён. имрӯз ман боз ба боғи акаи усмон омадам ва навори такрориро мегираму дирӯз бисёр одамо ба акаи усмон миннатдориҳо барои меҳнаташон кардану яхел дигар рафиқон боз гуфтанд ки гелос қимат. ана ман омадам ки акаи усмон гелосро арзон кунад. ҳозир дар ҳузури ман ина акаи усмон мегӯяд ки гелосро чӣ қадар арзон мекунад барои мухлисои ман, ки нагӯед ки гелос қимат, шумо гелосро аз бозор аз ҷалов қимат мегиред. акаи усмон қимат намегирад. акаи усмон гелосро чанд пул кардед барои мухлисои ман? барои мухлисони азизи замон хурдануш барои шикам нӯши ҷон шавад. чанд хай мехира хурдан гира бепул. неки килои гелос ина 8 сомонӣ метиҳем барои мухлисони худмо. ана дидед рафиқо, ина шумо 8 сомон гуфтаст. ин гелоси 8 сомон нест. ин гелос дар бозор ман нархашро гӯям шумо аз 20 сум кам нест. 25 сум ин нархи ин бе гелос. ина барои мухлисои ман 8 сум кард. кане ки бо ки мегӯяд ки гелос қимат гуфтанд. ҳай марда кане ягон кас кане рӯяш шаваду манда гӯяд ки гелос қимат. ина бо 8 сум кардан. шумо агар 2 сум фурӯшем ҷаловдаку шумо 30 сум 25 сум мехаред. барои ҳавай азизони дил, ман хеса барои шумо омада ҳаминҷода ҳамин гелосро нархашро арзон кардам. дидед аъзоёни гурӯҳи ангур ва боғ, марҳамат карда биёед. мана мо тоҷикистониён, гурӯҳи ахбори тоҷикистон, чӣ қадаре ки дилатон мешавад биёед. чӣ қадаре дар ҳамин ҷо нӯши ҷон мекунед, нӯши ҷонат шавад, нӯши ҷонатон шавад. ноҳияи ҳисор, деҳаи шуроб, марҳамат ба гурӯҳи ангур ва боғ подписатча шавед, обуна шавед ва наворҳои аз ин ҳам ҷолибтарро шумо тамошо мекунед. ина бинед чӣ хел гелос бисёр. ина бинед чинда истодаанд ва ба гумонам ки ҳамин 2 рӯза тамом мешавад. ҳамунҷа да мошина омадан чинда бурда истодаанд. ҳамин рӯз ба пагат тамом мешавад. кадоме биёяд экотуризм, марҳамат фарзандошро гирифта биёяд, набераҳошро гирифта биёяд, тамошо мекунад. ман адресша гап мезанам, ба мошин омадан мегирад. айнаш сорти дигар будааст, сурхаш будааст. ба диққататон ташаккур. ба гурӯҳи ангур ва боғ обуна шавед ва боз наворҳо ба наздикӣ мебинеданд. нишонти ҳам як маротиҳо чӣ хел чинда истодаанд. духтаракҳо инҷа ва бачаакҳо ҳама каса мана закас шудааст. мана чинда истодаанд. марҳамат биёед.